салом бародарони азиз, бо шумо ҳастам дилҷӯи қатлон. имрӯза видео дар бораи чӣ тавр бо чашм мисол телефонро метавонем истифода барем. мисол метавонем ба плани марке дароем ва ин программае ки дар рӯи экран нишон намоиш дода мешавад, ҳаминро скачат намоем, дар телефон установка мекунем ва баъдан дохили ҳамин программа мешавем ва дар ин боло нишон додааст. ба ҳамин як бор зер мекунем ва каме мунтазир мешавем. автоматӣ ина телефон ба кор даромад. мисол метавонем ба ҳамин дилхоҳ ҷое ки мо мехоҳем дароем. мисол мо ба музику медароем. метавонем музикаро вақте ки сартем чуноне ки дидем бародаро, мешавад ки ба тарзи чашм ҳам телефонро идора намоем. агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, пас писатса намоед, лайк монед ва дар комментария фикрҳои худро нависед. боқӣ дар амони худо бошед бародаро.